Ассалому алейкум, бародаро. Ина сета мошинои Астрааши бензин солошон 2006. бачаҳо ози ҳамин мошинора ҳамаша якта даруну беруношона як хушрӯ камера мекунам бинен кадомеш куҷоеш айб дора айбоша мегумтона кадоме ки мошинхари аниқай ватсапи ами рӯи экран да номрода ватсап да нависен кадомеда ки ами мошино дар курай мошино дар пеши вагон литва дан мошинора ай Голландия овардагем нависен бародаро то Тоҷикистона нархша маслиҳат мекунем 2006 сол як ҳашти қабурға меган чӣ меганам хеле ай ина ҳамаша як хушрӯ камера кунем бачаҳо тамошо кунем кадоме харидори аниқай пулш тайёрай ҳаму занг зана номрои рӯи экранда ватсапай инами қак минус дора мошин ина иҷаши ба уна уҷаши як камтарак короче далши мерем ина дрини мошин хай дрини мошин як химчистка требует мекунад свети зурай ягон ҷои пусидагӣ задагӣ краска кардагӣ хеле чизо надора мошин ина мошин запаскаш дамкрат ключ ҳамаш ҷош дай ина иҷашам камтарак дуромадагӣ буда камтарак ина бачаҳо мошин мошинаи Голландия овардем мошинора ози я заводид мекунам моторша нишон метиҳам ягон овози лишни надора мошин мақсад чотка хушрӯа кор мекунам мотор коробка ҳамаш гем 100%. Дальше мерем инаи як ҳашти твинпорт 2.0 бензин 2006 сол ё ҳамаш чизана кимлит надора ё ина салонош короче ҳамин се мошине ки дорем ози ягонташ задагӣ краска кардагӣ зангзадагӣ хеле чизо надорам ина миш камтар коробкаш проблемай коробкаш не ҳамин диск карзина нами скорозда намеғалта инами қаайб дораиш салонош хушрӯак будай ина ози ҳама ҷоша як камера мекунам ҳамаш запаска ключ дамкрат дорам шам як гирон кунем бобо як гирон куша як капотшам ҳуйко як нишон тем моторш тоза будай коркунӣ мотор зур накӣ мошин зур тозак хушрӯ
Инаиш як шаши беванус 2006 сол бензин. Ойнои қафош иам сафедай тимнид надора. Ишам як шурӯъ карда камера кунем бироим. Ина иҷош камтарак чӣ будай. Так. Айна бародаро кадоме мошинхари аниқай мошина мегирен яхим чизка мекунен. Нам ягон айбои мелчовка дора мекунен шай мекунен мегарден. Барои ҳами айбош мо мошиноро карочи арзон метиҳем. Оди нархошуна мегум. Аввал тамошо кунем видеоро ки нархша мегум ба дига далши интересно намеша. Шӯхӣ мекунам ози нархои. Инаиш айбош чизай. Ози айбша мегум то на. Нами моторуш як камтар овоз дора. 4 электропакет. На мултирул. Кожни рул ҳамаи чӣ дорам мошино. Айбош инам як тиқ мекуна, як овоз дора мотор. Дига ягон айб надора. Мошин 100% айб. Барои ҳами айбош мақсад ишам як айб дора. Ушам коробкаш камтарак ҳаму скоростиш ҳаму диск корзинаш айб дора. Ина иш ягон айб надора. Ишинам ҷое нишон додум ку. ҳамҷошай бачо. Кадоме харидори аниқай. Кадоме ки ҳами мегира ҳар сеша бигира. Ҳар сеша як нархи созда то Тоҷикистон метиҳем роӣ мекунем мерава. Нархи бародаро илтимос харидорои аниқ занг занан нависан. Кадоме ки пулш нақ тайёрай ҳамун занг занан нависа. Мошинора ина рӯзои сешанбе чоршанбе бор мекунем вагонда. Где-то 25 рӯз як моҳ да дар Тоҷикистон мешаванд. Регар бор мекунем. Алло ҳаматон нигаҳбон боша. Нависем.